моҳпайкар дар ҳамин мавзӯъ чӣ гуна аст? Чӣ қадр аст? О не, ман сабой ҳеҷ вақт накардам ва намекунам. Агар гӯем ки ҳамин ҳама ба пуррагӣ кредити банкам буд шавад, яъне як қарзое ҳаст муайян аз он хал шавам, як $10,000 дар кор раҳо баста шуд ва он корам каме таваққуф гирифт. менависанд ки моҳпайкаи ронахо дар ҳамин гуна филмҳо нақш бофарад ва ҳатто дар филми охире ки тӯи муборак ном дошт. Ба ман $2,000 як моҳтиян ман дар хона шишта худам интихоб мекунам ки дар кадом нақш филм нақш офарам, дар кадомаш не. Намедонам ягон ҷумла дар масҳака худатон? Не, ман яку як бора вақте ки ҳунарманд 100% мезанад, дар охири намоиш ӯ холӣ мемонад. ҳозир дилхоҳ нафар метавонад шуморо занг бизанад ва бигӯяд ки апа мо фалон филм дорем, мехоҳем ки ҳамон дилхоҳ нафар телефона ма ёбад, худаш наздам биёд, ман мегӯям. бахтовар, чӣ аст ҳамин ҳама дар пушти номи худ гапкуниҳо? Намешед ки ҳам хиял бестин гузар? Ман наметавонам. умед надоштам ки он ҷавобҳое ки ман дар барномаҳои телевизионӣ ба суолҳои ровиҳо ҷавоб медодам, имрӯз ба ман ҳама инро рӯшод гап мезананд.